салом алейкум дӯстон ва мухлисони азиз, аз дидори ҳамаи шумо хеле шод ҳастам. хуш омадед ба ин барнома ва барои тамошо карданатон ташаккур мегӯям. ман ба шумо як савол медиҳам, уман савол ва аҳамият дода бошед. агар имрӯзҳо як замонае шудааст ки вақте ки мо кӯдакону наврасонеро мебинем аз ҳамватанону ҳамзабононамон ки онҳо вақте бо забони хориҷӣ, бо тамоми забонҳои хориҷӣ вақте ки озод ҳарф мезананд, падару модар фахр мекунанд. ин дуруст аст, забондонӣ ҷаҳондонӣ аст. мо низ барои ин хурсанд ҳастем. аммо бештар аз оилаҳое ки дар кишварҳои гуногуни дунё зиндагӣ мекунанд, ба мисли Русия ё Амрико, Аврупо ё ин ки дигар кишварҳо, вақте онҳо забони модарии худро фаромӯш мекунанд ё ин ки тамоман забони тоҷикиро дар тӯю маъракаҳо, дар чорабиниҳо, дар суҳбатҳои оилавӣ истифода намебаранд, падару модар аҳамият намедиҳанд. ба фикри шумо ин хуб аст ё бад? акунун бинед ки фарз кардем, ҳоло ки ман дар Амрико ҳастам ё ин ки Русияро ба назар биёред, оилаҳое ҳастанд ки фарзандонашон дар ҳамон ҷо таваллуд шуданд, ё дар Русия ё дар Амрико. аллакай онҳо масалан синфи 5, синфи 6, синфи 10 мешаванд. онҳо забони миллии худро, забони тоҷикии худро хуб намедонанду бо забони хориҷӣ озод суҳбат мекунанд. ин хуб аст ё на? имрӯз мо бо ҳамватанон, ҳамзабононамон, анихтараш бигӯем падару модарони арҷманд, бобову бибиҳо, нафароне ки фарзанд доранд, набера доранд ва тарбиятгар ҳастанд, ба студия даъват кардем ки бо шумо ошкор суҳбат кунем ки чӣ бояд кард ки забони миллии тоҷикиро, ки ин қимматтарин мероси фарҳангиву таърихии мо аст ва шиносномаи миллат ин забони миллӣ аст, чӣ бояд кард ки дар ҳама ҷо мо забони миллии худро, забони тоҷикиро мустаҳкам нигоҳ дорем, ҳам дар тӯю маъракаҳо, ҳам дар барномаҳо, дар вохӯриҳо ва ҳам дар хона албатта. хуб, бед дар аввали барнома настроения, яъне таби шумоямо ани бинандаҳоям хурсанд кунем, чунки шумо муаллимаи фолклор ҳастед. бед як суруди бисёр зебои фолклорни бо забони тоҷикӣ бихонед. шояд бисёр аз дӯстони шумо хешу таборонатон мебинанд, шогирдонатон мебинанд ки ин қадар сол шумо дар мактаб дарс додед. бо як суруди фолклор, як суруди зебо. офтоби ин хонадон хуш омадед, сарвари молу макон хуш омадед, келинои оин ҷамол хуш омадед, ҳама вақт таъзимкунон хуш омадед. баҳратон ин хонадон муштоқ буд, ҷон келин, ҷонон келин хуш омадед. шумо хуш омадед. раҳмат, раҳмат. устод олимҷон маъруфӣ як нафар шахси бисёр бофарҳанг ки ҳам таърихшинос ҳастанд ва ин касам дар замони худ омӯзгор буданд ва падарашон низ омӯзгор буданд ва имрӯз боз хато намебинем бигӯем ки як варзишгари пешқадам аст дар гузари тоҷикон дар Оҳайо ки ба синни мубораки 58 расида бошанд, аз бачаҳои ёш ҷасуртару бақувваттар ҳастанд, яъне дар ҳама ҷода. ва боз мебинам шумо ҳамеша китоб мутолиа мекунед. бед ман китобҳои шуморо ки аз китобхонаи хонаи шумо ҳаст ба бинандагон нишон диҳем ки ин китобҳоро олимҷонакон ҳамеша мутолиа мекунам. хуршед хиромиду фуруғи ба назар монд. дар ин китоб мо ҷамъ кардем ҳамаи мақолаҳои навистагии падарро, Рауф Маъруфиро, ки дар хотир мемонад ин чиз барои мана хонандагон, набираҳошон, мана инҷа суратҳо ки як тарбия омӯз аст ки ҳаёт, дар ҳаёти худашон падар ҳама вақт муаллим буданд, муаллим ба хонандагон дарс медоданд дар мактаб, дар университет. аз пайи ҳама вақт тарбия кардани фарзандою вая буданд, студентҳо. яке аз дӯстдошта китобе ки падар ин ҳамин буд ки ин шоҳномаи Фирдавсӣ, дар яке аз мақолаҳошон осори дӯстдоштаи ман гуфта ҳамин дар бораи шоҳнома, дар бораи Фирдавсӣ ки навишта буданд, аз ҳама бештар дӯст медоштаги ҳамин мақолаашон шоҳномаи Фирдавсӣ будааст ки дар ҳамин ҷа он кас ҳамин вай кардаги монд.
ҳар якта варақи мезанем аз гузаштагон, аз падарон, аз бузургон. ин ҳар яктеш барои мо дарс аст, ҳар яктеш барои мо ибрат аст. мо дар имрӯз дар хориҷа ҳастем, дар Америка бисёр ин чизҳои варақ мезанем, бисёр дар бораи фарзанд ҳамо ки фикр мекунем ки дар ояндаи фарзандои мо чӣ мешавад, инҳо чӣ хел мешаванд, ояндаи насли мо чӣ мешавад, ояндаи маданиятамо чӣ мешавад. охир дар ин бора ана бо маълима мана инҷа ба бачаҳо худамо ҳамомо ҷамъ мешавему, фикр мекунему, ҳар як кас фикраша мегӯяд. албатта ҷамъ омадо бисёр лозим аст, албатта бачаҳомо ба тарбия додагомо лозим аст, албатта бачаҳои мо забони худашона, маданияти худашона гум накунанд, дур нашаванд. барои ин мо калонсолҳо имрӯз вақти худро дар ин масъалаҳо додагемо дар кор. яхел вақто мехоҳам хай ман кор дорам. аз ҳамаи ин корҳо бачаҳоя тарбияш зарур нестми? бачаҳои мо, бачаҳои ояндаи мо, фарзандои мо ин кори асосӣ нестми? ба фикрам мо падарону модарон ҳама кор, лекин кори асосӣ кута тарбияи фарзандоя донистагемо дар кор. низоми ганҷавӣ гуфтанд ки намирам аз он дам ки ман зиндаам, ки тухми суханро парокандам. خب با فکر شما ما برای نسل نوراسی خود، برای فرزندان خود چی درس‌ها باید پیشنهاد کنیم، چی برنامه باید پیشنهاد کنیم که من در آینده معروف جان و شاهینه نبیرای شما خوردکک هستند، آنها وقتی کلان میشوند جشن تولد خود را با زبان تاجیکی گذرانند. دوستان خودشان اگر همکورساشان، همسینفاشان اگر آمریکایی‌ها هم باشد که برای آنها با زبان انگلیسی ولی با تاجیکان با زبان تاجیکی سخن گویند. یعنی دو زبان باشد برای آنها. ما من حاضر دو زبان گویم، زبانی خدا و ما فراموش، این زبان هیچ وقت فراموش نمیشود. وقتی که ما با این زبان پس رفته استاده است، گویا که فراموش شده استاده است، در گرمانیا، در آلمان حاضر زبانی مایا زبانی تاجیکی یاد گرفته حافظ خوانسن، با زبانی اصلش حافظ خوانسن. در یک نه در 30 یونیورسیتی گرمانیا این چیزا خوانسن. یاد گرفتن زبانی مایا، چون که این حافظ بسیار بزرگ است. عالمی بزرگی نمیز گیوته میگوید که بدو مصرعی حافظ تمام ایجادیات هم میتیم میگوید. این چی گفته دیگه بین؟ نقدر بزرگی. بیاد استاد بفهمیم که جوانان چی میگن. چون در اصل ما بعضی جوانانی حضور دارن که عمری زیادی زندگیشون در امریکا گذشته. یعنی در امریکا به کمال رسیدند و امروز آنها با زبان انگلیسی سر و کار دارند و در امریکا زندگی میکنند. بیاد بفهمیم که فکر و عقیده خود جوانان چی است. نام من دیار اینایتوف. من از شهر سمرقند. چند سال هستی؟ 5 سال بوده در امریکا استقامت کردیم. اویلادور؟ اویلادور. فرزند؟ حالی نه. نصیب. خدا خواه. چیکار میکنید اگر مخفی؟ به کمپانی تراکینگ کمپانی دیسپچر شده کارم، یعنی بار یافتن، گپ زدن، روکی همه کار. خب موضوع امروزه ما احترام و نگهداری زبان ملی، زبان تاجیکی است. شما چی گفتنی هستید؟ چی سخن دارید؟ من پیش از خودم گپم سر کردم یک شعر که سر کردنی بودم. زهر بادا شیر مادر بر کسی که او زبان مادری گم کرده است. از کی است این شعر؟ این از لایق نویسنده این شعر. این دو مصرع جدا معنای بسیار است، چونکی من زبان مادری رو گم نکردن ما در کار، چونکی من در امریکا هم گشتم، حقیقتا خوش سخنم با زبان انگلیسی قشوی است. مثلا یکم تا گپ گفتم بیام، هر یک تا وجه فراز ویاس چی میگن سخن بس، امون گپ قشوی است، هم با حرکت کردن ما در کار
забони худаморо мӯлтар ҳамин ёд карда, мӯлтар ҳамун забони худаморо гап задан дар кор. ҳамин забони тоҷикӣ, забони форсӣ эн 5 хушрӯи дунё будагӣ забон медаранд аз рӯи замин. Ба забони модариро гум накунем. илоҳим ҳама ҳамон ки ҳамҷа амриқо истиқомат кайсем ҳаракат кунем ки ҳамин забони тоҷикӣ, забони модария мӯлтар ҳамин фарзандо ба ёки дӯстонон ба гум нашудагиаш барош ҳамон чӣ ҳаракати нағз дар кор бошад кадагамаҳо дар кор кута эълом кунам. дар ҳадду сарҳадшиносии ҷаҳон сарҳади тоҷик забони тоҷик аст. то забон дорад ватандор аст ӯ, то забондор аст бисьёр аст ӯ. гуфтаи Бозорсобирро бо ифтихори миллӣ шиёри бузурги ватандӯстон медонем. хулоса забони модарӣ шаҳди ҳаёт аст. тоҷиконро бо шири модар бурун омада ва баробари ошомидани шири сафеду лазизи модар дар дилу дида ва мағзи устухону ҷон самар дода. он муқаддаси гуворо ва азизу мӯътабар буда тоҷиконро болу пар бахшидааст. мо 2014 сол аз ин 6 сол пеш келин овардем, фарзандамонро тӯй кардем ва ба он тӯй мо созандаи тоҷика, барандаи тоҷика даъват намудем. хуб галҳоитӣ, дар охир шумо чӣ маслиҳат доред ва бо чӣ сухани худро ҷамъбаст мекунед? ба ман муаллимаи матлуботи ҷудо ҳам маъқул шуд. масъалаи бисёр ба ҳамаи модаро маъқул чиза бардоштанд ки бачаҳоба аз майдагӣ забони модариашро омӯзем. 1 соат 2 соат бошад ҳам ин кас дарсян. бо ҷудоям нағз мешудуд ҳамин фолклорам бачаҳоба аз майдагӣ ёдсян. ҳозир шунида ҷудо ҳам хурсанд шудем. ба забони худамо як ҷудоям гӯш ба нишин келин саломҳоя шунидем. ин саломҳоро моҳонам майдагиба аз модаркалонамо мешунидем. ҳозир ҷудоям як тасбаёӣ нақш шуд. ташаккур ба суҳбат ва муаллима ҳамеша пешниҳод шуд ки агар як мактаб, як курс бо забони тоҷикӣ шавад дар як ҳафта як маротиба ва падару модарон ҳаққи хизмати шуморо муайян кунанд. дидия шумо розӣ ҳастед ҳамин курс, ҳамин дарс кушода шавад? ва забони тоҷикиро, забони худаморо бо аз дигар бачаҳои ёшба моҳон дарс гузаштам ба аз тайёрмон. албатта мугзарем ин дарса ки мона давомчиҳомо ҳамина ёд гирам. тайёр бо меҳмони нав шинос шавед. пеш аз ҳама худро шинос кунед. ассалому алайкум. авваланбор ҳаматон ба мана номам Моҳигул. шумоно ҳамотонро дидагем ба ман ҷудоям хурсандманд. шумоно омаистагӣ байрамотон кати авваланбор табрик мекунам. ҳамотон вақтатон ҷудо када омадетон рахмат. хонадонатон ба тинҷӣ, осоиштагӣ, ҳама коротон ба омад металабам. хуб, Моҳигул, шумо бо чӣ суханҳо омадед ба барнома, бо чӣ шеър омадед? самарқанд сайқали рӯи замин аст, бухоро қуввати исломи дин аст. бузургон дар васфи забон гуфтаанд, агар 300 забон донӣ фузун нест. ҳама рӯзи ба кор ояд забон нест. надонӣ гар забони миллати худ, пушаймонӣ надорад оқибат суд. бале. хуб, боз чӣ гуфтани ҳастед? шояд ба бинандаҳо ягон чиз мехоҳед гуфтан? хоҳиш мекунам ки суханои худро бигӯед. хош, авваланбор мон ҳамамо ҳаминҷа баъд иштагумаи муносабаташ ки аввало худумаи урф одатамо якум аз забонамо аз ёдамо фаромӯш нашавад. ман мехостам ки ҳаминоя фикрашон ба ҷудоям қӯшӣ
خدامای عرف عادتمو ملتمو دوام تیاد فرزندامو بعد از ما دانن که من همین خیلی عرف عادتای خوشمو هست جدیم من خلقی مهمان دوست جدیم من از همه طرف همه گیجوبه که نرویم کدام شهری که خارجی نباشد قطعی نظر من همه طرف از همه طرف örnek میشیم انسانا با من این کتی جدیم فخر میکنم من هماشون فکرشون بقیشمشم از مهان من یاش من چقدر حرکت کنیم چقدر حسامه قش کنیم برای آینده فرزندمو این جدیم کارهای نقص مشد کده امید میکنم من کلانای فکرشون بقیشی بربر من همه وقت فخر میکنیم که من از همین تاجیک اولادای آیندهشون دوام چشون میخواستم که آینده با همین کارهای که ایستگامو اینم خوش شود اینم بچه مو خورسند شده یا دیگرشون کتی راو بیو کتی مهر عاقبتناک شوند زبان خودمو یاد گیرن ملتر میخواستم که همه طرف همین عرف عادتمای عیسیمو نبراریم تشکر زیاد شما رحمت دوستان عزیز بیاید با مهمونی نشناس شویم ассалому алайкум мана номам мурод америка ба 20 сол боза 20 сол боза 20 сол боза худатон чанд сола худам 37 ба дар омадам аз 17 сола падаркади омадагӣ мо ин соли 2000 сол буд август буд ана падаркади ҳамҷо омадем аз ҳамун сол боза мана 17 сола будем 20 сол гузаштааст 37 ба дар омадем хонадор шудем се фарзанд дорем се писар ана ҳай мана олимамакӣ таниш шудем ана мана ҳамҷангӯкӣ таниш шуда ҳар замон ба нишаст мекунем мишинем ана акавкагарӣ мекунем тоҷикои худомокадӣ ана ман чӣ гуфтанӣ будам ки мана ҳамҷаба хушомадетон раҳмат ҳамин кора кардагетон ба таваҷҷӯҳ ана мана шумо омадету ҳамин корҳо шуисаст ҷудоям хурсандмо ман як мисраҳои аз носири хусрав мегӯям ин мисраҳо ҳамин аст ки ба гуфтори ширин фиребанда мард кунад он ки натвон бо шамшер кард маънои ин гап ҳамин аст ки инсонҳое ки ҳастанд ки яке аз одамҳоя ширин суханашон ба ғалтида як фиреб мехӯранд ва фиребан ки хӯрдан ҳамун вақтба вай одамҳо ба ҷаҳл шуда ҳамун як касба зарар мерасонанд як касба як кори ганда кардагишон мумкин ҳамун ба инсоне ки ҳар як корҳои ганда ба ғалтида мемонад шояд вай сал ниҳока истод сал вазбин шавад ва сони ҳамин як фикрҳои худаша карда як корҳои нағз бакунад ки ганда ситуатсияба нағалтад хуб бародари азиз шумо аллакай 20 сол шуд дар америка ҳастед ва на ҳар як ҷавоне ки 20 сол дар америка аст ва ин қадар бо забони тоҷикӣ бо забони модараш хуб сухан мекунад яъне бачаҳое ҳастанд ки масалан камтар аз шумо истодан дар инҷо лекин фаромӯш карданд шумо ба ҳамин ҷавонае ки аллакай 20 сол шуд ё 10 сол зиёд шуд дар америкаанд чӣ пешниҳод доред ба ҳамсолони худ ба ҳамсолони худ ман мехоҳам ки ҳамошон миллати худашонро пеш баранд гиҷо нашинанд гиҷо набошанд миллат ин инсоне ки худаша нишон медодаги тарбияша кӣ будагиша нишон медодаги чиз ҳамин дар америка ҳастанд самарқандӣ тоҷикистон ки набошанд инсони нағз бошанд худошона нишон диҳанд ки пага баъд аз ваё ки гӯн ки ҳамин як фарзанди тоҷик будааст мана ҳамин як корҳои нағз кард ки ҳамин ба раҳмат падараш ба раҳмат гуфта пушташон як раҳмат шунавану як ҳамуна миллаташа ки будагиша як чӣ мегӯян нағзиша нишон диҳанд ҳазор раҳмат саломат бошед бисёр суханои хуб раҳмат шумо раҳмат камакак мисраҳои худам навистагии шеърҳо агар як хато бошад мебахшетон ин чӣ мегӯян инсон америка мегардем баъзе вақт ҳамхеле як вай мебиёд ки ҳамин як шеърҳои кам сатр мисра навистагӣ хато бошад мебахшетон ин камакак як 4 мисра вай
تو که میدونی من سمرقندی هستم، با مردم خود خیلی قندی هستم. بدی هم جان خود با مردمم که بدانن من سمرقندی هستم. با یک مثلی کمکک اینم خودم نیستگی وایبه توجیکی سمرقندی تو توجی تو قندی، توجیکی سمرقندی تو خیلی خوب هستی. من فاрух маруфов аз шаҳри самарқанд ҳастам. 11 сол боза дар шаҳри амрикоба. خب شما؟ من عارف هستم. 12 سال شد همینجا زندگی. خب شما؟ من نامم آتابک. من 8 سال بوده همجا هستم. بسیار خوب، بسیار خوب. خب فاрух جان شما چی آوردید با خود؟ من یک تا شعر میخوانم با افاده турсунзодаи бузург. забони мо хеле устувор аст. ҳар кас ба забони худ сухандон гардад, донистани сад забон осон гардад. یعنی شما چی میفهمید در این مصرع؟ ҳар кас забони модариро худ донад, аз эсаш набурорад, фарзандоба ёд дода вай кунад, دیگر زبان то хеле худ мешавад. ташаккури зиёд. خوب فهم. آریف جان مرحمت. من از شعر سرمش نمکنم. بازخان زنده شود نام همه، بازخان پخته شود نام همه. این مصرع با شیخ سعدی شیرازی. بهترین. تشکر زیاد. ассалому алейкум. шумо марди ман гашторӣ? инҷа чӣ гап шуд? дугонем як бед гуфтан хабаргирӣ омадам. нас када омадеду вай дигар маъракҳо ба шумо пеш аз ҳама меомад. ман як пунктуальни одам будам, невара пой будам. ҳам ту келам омадам, невараи додам омадам. инҷа 15 мил рӯза гаштем, базор ёфта омадам. чӣ хелдид ки мо имрӯз инҷа ҷамъ шудагӣ? дугонамулом гуфтан ки як бед як мишинем гуфтек буда. инҷа чӣ гап гуфта омадам хабаргирӣ. чӣ гап? ҳоли худам намедонам чӣ гап, лекин ман хурсанд шудам. ассалому алейкум ҳаматон, ба хушомадетон, байрамҳои омадагитон кади, ҳама вақт анаки хурсанд шуда сох саломат гардетон. шумоям нас омадедми азом накашта раҳоба? шумо ба призои зер овардем, падаркои зер. мана хурсанд кадед бо. дигарова додем ман. хай майлаш, ман хурсандман. аку сабаби вохӯрӣ мо медонед чӣ мудироити? чӣ будааст? шумо ба камтар сюрприз кардем. хуш. мо мана имрӯз зебо пӯшида, бабочка, костюм, мана модарои азиз чӣ қадар зебо шуда омада. гуфтем ки шумо ҷиғ занему, ҳама каса хони шумо меҳмонӣ равем, оши Самарқанд. майлаш, марамат. мудироити ошам нест, мо шӯхӣ кардем, баҳона буд. мо шумо барои ош ҷиғ назадем. мавзӯи мо забон аст. дар охир шумо ба модарон, ба занҳо ва онҳое ки тамошо мекунанд чӣ маслиҳат, чӣ сухан доред барои забони миллӣ, забони тоҷикӣ? барои забони тоҷикӣ ман мехостам ки забонамо гум нашавад. гиҷо бошем ҳамин забонамо ба гап зем, америками, дигар давлатми, хонами, кӯчами ва миллӣ анъанамо гум накунем. беҳтарин сухан. раҳмат. хуш омадед Нурида Тоҷисар. манам тараф ҳамаш аз шумо мироид. хуш омадед. вай якта фикрам буд шумо бигӯ майлашми. вай ман ин бачамо акун калоншусаст, ҳамиш ҳаминҷа американчи хонсаст да. ино мӯлтара ахонада мактаб ба вақташ мӯл мегузарад. ҳамба ҳамино ба ҳафтаба як борми ду борми ягонҷиба ягонҷи ки шодан дар кор ми чтоб урфу одати Самарқанда барои гум накардан. мани меҳмон биёд чӣ хел худашо дошта геш дар кор, дада биба чӣ хел ҳурмат ка геш дар кор, чӣ хел гап за геш дар кор. ҳамна як мефаҳмондагим ёд медонем ягон чиз ки шодана илоҷаш ҳастми гуфтани буда барои маданияти худамои гум накардан. меҳмонони азиз, дӯстони олиқадр, ба ҳама шумо ташаккур ки шумо имрӯз вақти қимати худро ҷудо карда ба ин барнома омадед. махсус дар амрико ҳар кас вақт ҷудо намекунад барои чорабиниҳои фарҳангӣ, вале шумо забони худро, фарҳанги худро, таърихи худро қадр карда дӯст дошта имрӯз вақти қимати худро бо мо гузарондед. ба ҳаматон ташаккур. чӣ хел хурсанд омадед, ҳам хел хурсанд бо хона равед, сиҳату саломат равед.
боз шумоно ҳар рӯз бинем ҳама хел хурсанд ва ҳар як чиз хулоса дорад, яъне заключительный часть дорад, ҷанбаст дорад. Бед дар охир вақти шумоно зиёд нагирифта фақат аз ду нафар пурсем ки дар охири барнома шумо бо чӣ мехоҳед ки барномаро ҷанбаст кунем? Марҳамат муаллимаи азиз, аз шумо. Забондорӣ, ҷаҳондорӣ гуфта бекор намегӯем. мон хулоса карда ҳамина мегӯем ки ҳақиқатан урфу одати худумои гум накунем. моҳон медонистаги забонамоя бачаҳомоям донад, аз моҳо мондагӣ небаромоям донаду ҳақиқатан мон ҳамин Америкаба гаштем. бачаҳои хурдакон, кӯдакон ба ҳамин забони худаморо ёд тем. милли урф одатҳои худамоя ёд тем. якумаш ҳамин ки ба халқи тоҷик тарбияи нақсием. имрӯза насли худамоба тарбияи нақсием. имрӯз дар Америка гузари Самарқанд аст. ин гузар имрӯз бисёр кораи нақс карда истодааст. мана имрӯз инҷа ҷамъ шудем, аввали пеш консертҳо шуда истодааст. ҳатто соли 18 солба якум консерт шуд инҷаба. давраи консерт тахмин як 200 зиёд 250 одамо иштирок карданд. баъд аз вай имрӯз мо аввалан бисёр шуда истодем. дар бораи забон, дар бораи эҳтироми забон чӣ мегӯед? эҳтироми забон, албатта эҳтироми забон. ман худам дар хона ҳаракат мекунам ки ман ҳамин забон худаш амин аз хона аз калон сар мешавад ҳама гап. ман ҳамин мегӯям ки мисол як англиси гап мезанем дигар хай, лекин забони худамо бисёр эҳтиёт кардагимо дар инҷа ҳеҷ гап не амин аз байн рафтагиаш ё дигар. барои ҳамон падар, модар, бобо, она ин забон ба эътибор додагимо дар кор ки фарзандо, набираҳо забони худамо забон ба гап зананд, ҳамин забон кати фикр кунанд, ҳамин забон кати гарданд. ба ғайр аз вай мо маъракаҳо карда истодем, ғайр аз вай мо тадбирҳо карда истодем. мана дар ҳамин гузари мо устоз Муродов омада буданд. اون کسام آنچه تربیت دادن، آنچه صحبت کردن با اهلی گذر. بعد از وای من خیلی جانی بیک کنسرتشون شد. پیش از وای دمیر بیک نیگینه امون قلب آمدن افتاب کی من بچه کوچک خورسان شدن. ما با صنعت و مدنیت خودمو، ما با زبانمو، ما با صنعتمو، ما بزرگان خود را بسیار دوست می‌داریم و هیچگاه از آنها دور نمی‌شویم و ریشه‌های خود را فراموش نمی‌کنیم. بهترین شکر. سلامت باشید. خب من در دوام سخن شما و در آخر برنامه میگم با بینندگان عزیز که چطوری که ما میگیم سلامتی برای آدمیزاد از همه قیمت است، یعنی از همه نعمت گرانبهای ما و شما این تری سالم است. برای ملت هم زبان همین گونه است، برای ملت هم زبان این چون جان است و تا آن دمی که شخص زبان دارد اون ملت دارد و ملت همون وقتی پایدار است که زبان او پایدار است. با خاطر احترام ملت، با خاطر احترام پدر و مادر خود، ما باید زبان ملی خود را دوست داریم، حمایت کنیم و همیشه در همه جا با زبان ملی صحبت کنیم. بسیار سخن‌های نیک. طلبشای عزیز، همینجا گفتن زبان مادری، این زبان مادری، زبان ما هستیم. صدرالدین عینی یک شعر گفته هستند، من بسیار از سرم تا بدنم میرود، همین دلم با بیایید ای رفیقان درس خوانیم، با بیکاری و نادانی نمانیم. همین روزا با اشتراک شما یک درس شد اینجا، جوانها اشتراک نمودند، مادرها اشتراک نمودند، آنها اشتراک نبودند. ما همین چیزا همین روز درس گرفته اگر رفته با چهار تدبیرهای کار کرده با برای مدنیت خود، برای پیشروی ملت با کار میبریم. تشکر زیاد استاد به شما و همه شما مادران عزیز، برادران عزیز تشکر میگم خوش آمدید به برنامه. بینندگان عزیز به شما تشکر که این برنامه را تا آخر تماشا کردید. همیشه خود رو و نزدیکان خود رو احتیاط کنید، سلامتی خود رو، ملت خود رو، فرهنگ خود رو همیشه قدر کنید. همیشه با زبان دری، با زبان فارسی، با زبان مادری در همه جا سخن گوید و همیشه سربلند باشید. تا دیدار نوبتی در امان خدا باشید.